Добро пожаловать в радиохолл нового радио. Прямо сейчас. Живая среда на новом. Тахмина, якум тарона кадом тарона мешад имрӯз? Якум тарона номи Оромиҷон дорад. Суханои ин тарона халқӣ ҳастанд ва мусиқӣ аз они гурӯҳи Авесто ҳаст. Марҳамат, гӯш кунед. Рафтем таронаи якум дар иҷрои гурӯҳи Авесто, муҳити зинда. Гурӯҳи Авесто бо таронаи Оромиҷон.